Сироҷдин Муҳриддин ва Руслан Казакбоев вазирони кори хориҷии Тоҷикистону Қирғизистон рӯзи 29 апрел дар робита ба вазъ дар сарҳад гуфтугӯ карданд. Дар раёсати иттилоот, матбуот, таҳлил ва таҳризии сиёсати хориҷии Вазорати кори хориҷии Тоҷикистон гуфтанд, мулоқот бо ташаббуси ҷониби Қирғизистон баргузор гардид. Ба иттилои манбаъ, ҷонибҳо зарурати ҳал кардани қазияи мазкурро бо роҳи дипломатӣ, сиёсӣ зикр намуданд. Инчунин бо супориши раҳбарияти Тоҷикистон низоми оташбас аз ҷониби Тоҷикистон пурра риоя гардида истодааст ва дар наздиктарин фурсат дар шаҳри Исфара музокироти байни мақомоти қудратии Тоҷикистон ва Қирғизистон баргузор мегардад. Дар баёнияи матбуотии Вазорати кори хориҷии Қирғизистон гуфта мешавад, дар пайи якчанд гуфтугӯи вазирони кори хориҷии ду кишвар дар бораи оташбаси комил аз соати 20:00 ва бозгардонидани нерӯҳои низомӣ ба ҷойҳои пешинаи онҳо мувофиқа ҳосил шудааст. Аммо Вазорати кори хориҷии Тоҷикистон оташбасро тасдиқ карда дар бораи сӯзише дар мавриди бозгардонидани нерӯҳо ба ҷойи қаблияшон чизе нагуфтааст.